порчаҳои мусобиқот аз набарди варзишгарони тоҷик аз рӯи риштаи кикбоксинг рӯй навор омаданд. соли пеш ба хотири ширкат дар мусобиқоти осиёии кикбоксинг гурӯҳи варзишгарон ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафарбар гардиданд. бо мақсади мустаҳкам кардани дӯстӣ миёни наврасону ҷавонони ин ду кишварбародар мо роҳ пеш гирифтем ба пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон шаҳри Тошканд. тӯли 3 рӯзи мусобиқот варзишгарони тоҷик ҳам миёни наврасон ва ҳам ҷавонон тавонистанд ҳунари зеборо нишон диҳанд. сафари тими кишварро гурӯҳи эҷодии шабакаи варзиш низ ҳамроҳӣ мекард. мақсад аз пахши наворҳои мазкур доири корнамоии муррабие меравад ки тимро роҳбалад буд. замоне ӯ низ варзишгар буду ба мисли имрӯза шогирдон дар миқёси ҷаҳон баромад мекард. ин ҳам бошад муррабии ҷавон ва муваффақ беҳзод нормуродов. ҳоло назаре менамоем аз дастовардҳои худи беҳзод. ин ролики таблиғотӣ аз қуввозбоии беҳзод наворбардорӣ шудааст. беҳзоде ки дар ду риштаи варзиш ба майдони диловарӣ баромадааст ва дар ду ҷабҳа ба мақсад расидааст. яке кикбоксинг ва дигаре теквандо ITF. маълумоти пурра. беҳзод нормуродов. соли таваллуд 1987, санаи таваллуд 25 июн. мурраббӣ шерзод нормуродов. унвон устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ оид ба кикбоксинг ва теквандо ITF. беҳзод дар овони кӯдакӣ ҳавас ба риштаҳои варзиш дошт ва ин завқ ӯро ба майдони диловарӣ овард. шояд он вақтҳо касе бовар надошт то беҳзод ба ин ҷода расад, аммо меҳри варзиш ӯро ба намуди теквандо пайваст. ин пайвастагӣ то ҷое ба қалби ин кӯчак лона кард ки беҳзод ба майдони асли варзиш ворид шуд. аввалин бор пирӯзии хешро соли 2006 истиқбол намудааст. соли 2006 ҷумҳурии Ӯзбекистон, шаҳри Тошканд, мусобиқаи байналмилалӣ намуд кикбоксинг. беҳзод нахустин маротиба ба қатори чеҳраҳои варзиш дар ин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ ширкат меварзид. аз худ боварӣ дошт дар ин пайроҳа ки нахуст қадамҳои хешро мегузошт, набояд шикаст хӯрад. азму талоши қавӣ ӯро ба майдони рақобатҳо ворид намуд. ҳарчанд кӯшиш аз ҷониби беҳзод зиёд буд, аммо таҷриба даст намедод то зинаи якум ва дуюмро касб намояд. билохира баъди талошҳои зиёд мақоми савум насибаш гардиду медали биринҷиро ба гардани ӯ овезонданд. ӯ ба ин қаноат накарда мақсад гузошт то зинаҳои ифтихориро фатҳ намояд. фурсати тӯлонӣ гузашту дубора беҳзод ба ин майдон ворид шуд. ин навбат Россия мизбони майдон буд. соли 2009 федератсияи Россия, шаҳри Санкт Петербург, мусобиқаи ҷаҳонӣ дар намуди теквандо ITF. чун нахуст беҳзод дар риштаи кикбоксинг ҳунарнамоӣ карда буд, барояш дар намуди теквандо на он қадар мушкил буд, чунки мактаби теквандо барои ин ҷавони тоҷик ошно буд. рақобатҳои ҷадид ва тамошобин буданд. ҳар як зарба ва нишонро ҳадафнок ба самар мерасонид. ҳарчанд медали тиллоро интизор буд, вале ҷои дуюм ва медали нуқра насибаш шуд. як қадам ба пеш аз медали биринҷӣ ба медали нуқра расид. ин навбат бояд медали тилло ба хазинаи варзишии кишвар ворид гардад. дар дил мақсад гузошт беҳзод. як сол сипарӣ гардиду боз беҳзод вориди қуввозмоӣ гашт. ин маротиба на Ӯзбекистону Россия, балки Қазоқистон. соли 2010 ҷумҳурии Қазоқистон, шаҳри Алмато, мусобиқаи Осиё, намуд теквандо.
инобат беҳзод бо тайёрии сатҳи баланд шомил ба мусобиқа гардид. рақибон дар назди ӯ дербоз намепоиданд. зарбаҳояш ҳарифонро аз худ бехуд мекард, чунки хеле нишонрас ва сурати баланд доштанд. ҳар як паси якдигар ба фарш меафтиданд. ӯ ҳамаашро шикаст дод, соҳиб ба медали тилло гашт, он медале ки дербоз орзуяшро дошт. соли дигар беҳзод ҳамроҳӣ бо ҳамсабақонаш ба ҷониби Корея раҳсипор гардид. соли 2011 Кореяи Шимолӣ, шаҳри Пхеньян. дар ин ҷо мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теквандо доир шуд ва беҳзод бошад ҳунари зебо нишон дод. барандаи медали биринҷӣ гардид. соли 2012 се мусобиқот дар як сол. дар ин сол яку якбора беҳзод дар се мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ ширкат намуд. яке мизбон Тоҷикистон, шаҳри Душанбе. чун Тоҷикистон ватани мост, барои беҳзод ширкат дар чемпионати Осиё мушкилӣ надошт. ӯ ҳатто дар намуди теквандо дар ду шоха баромад намуд ва ҳардуро бо пирӯзӣ ба анҷом расонида ду медали тиллоро сазовор гардид. пас аз ин беҳзод баҳри тайёрӣ ба ҷоми ҷаҳон ки дар Украина доир мешуд, ба Россия сафар намуд. дар шаҳри Анапаи Россия 2 моҳ тамрин намуда, баъди тамринҳои дарозмуддат баъдан ба Украина рафт. Украина, шаҳри Ялта, ҷоми ҷаҳон, намуди кикбоксинг. беҳзод дар ин ҷом дар ду шохаи кикбоксинг баромад намуд. сараввал рақибон аз зарбаҳои нишонраси беҳзод тоб наоварда тарки майдон мекарданд, аммо даври ниҳоӣ ки дар ду ришта, яке кик лайт ва дигари лайт контакт буд, рақибони мизбон афтиданд. барои варзишгари тоҷик то имрӯз мушкил гардидааст то дар майдони бегона бо рақибони мизбон бо таносуб ва афзалияти холҳо даст боло шавад. ин ҳолат барои беҳзод низ дучор гардид. ҳар ду мизбон бо дастгирии доварон ғолиб эътироф гардиданд. беҳзод барандаи медали нуқра гардид, ҳолон ки лоақал як медали тилло моли асили беҳзод буд. баъди ин мусобиқа беҳзод дар Ялта 4 моҳ барои омодагии касбӣ барои ҷоми ҷаҳони дигар монд. ин навбат ҷоми ҷаҳон дар Австрия баргузор гашт. соли 2012 Австрия, шаҳри Инсбург, ҷоми ҷаҳон, намуди кикбоксинг. баъди тамринҳои Украина беҳзод аз худ боварии комил дошт ки ҳунари воло нишон медиҳад, аммо аз ҷониби дигар рақибони аврупоӣ пурзуранд. ин ҳамдили қавии беҳзодро сар накарда мардонавор ба майдон баромад. яку якбора дар се шохаи кикбоксинг рақибони аврупоӣ ки яке испаниву итолиявӣ ва олмониву юнонӣ буданд, аз зарбаҳои беҳзод тоқат накарда тарки майдон мекарданд ва ба худ меандешиданд ки ин ҷавони қавипайкар кӣ бошад. ӯ яку якбора ду медали тиллоро насиб гардид ва савумаш медали биринҷӣ. ин ба гуфтан осон аст. дар маҷмӯъ анқариб 10 рақибро шикаст дод то ба ин мартаба расад. ҳоло бошад
беҳзод федератсияи варзишии кемпоро дар ҷумҳурии тоҷикистон кушодааст ва аллакай дар толорҳои гуногуни варзишии шаҳри душанбе ба тарбияи шогирдон машғул аст. пеш аз давраи пандемия ҳатто шогирдони ӯ дар кишвари қазоқистон бо натиҷаҳои баланди варзишӣ ноил гардида буданд. акнун беҳзод мақсад дорад ки намуди кемпо ки аз маҷмӯи варзишҳо иборат аст онро рушду равнақ дода наслҳои навро барои омода кардан ба мусобиқаҳои навбатӣ чӣ дар дохил ва чӣ ба хориҷи кишвар камари ҳиммат банданд. мақсади асосии ин мурраббии ҷавон сайқал додани ҳунари наврасону ҷавонон ба варзиш буда ба хотири баланд бардоштани парчами кишвар сам гузоранд. дар ин роҳ ки онҳо саф кашиданд барояшон муваффақият ва пирӯзиҳои навбатиро таманно дорем.